салом алейкум мардум. Ман дар Тоҷикистонам бошам, қуртобхонаи Исмоил Тоҷик кор мекунам. Мардуми Питер медонена, додарам давҷай, додарам ай коро якаш ёд гирифтай аксияи ош сар додай. Кадометон дар Питерен як ҳафта аксияи ош ба нархи 300 рубл. Як порс ош, як салат, як кола, як чойник чой. Агар кадомет ки кола хӯрдан намхоҳед, як чойник чой. Фарқ надора лимон чой мефурата, чой кабуд мефурата ё чой сиёҳ мефурата. Ҳамин мегӯй ки додар Исмоил, ман кола намехӯрам, ман да лимон чой гир биё. Таб ҷошда як та лимон чой мешава. Хулоса. Салом алейкум дӯстон, бародарони азиз. Қарор дорем дар қуртобхонаи Исмоил Тоҷик. Чунон ки медонед, ҳар ҳафта дар қуртобхонаи мо як навъи хӯрок аксия мешавад. Ба ҳозир пеш биё. Аксия кардагем оша. Баъд яка Исмоил рафтан, пешаи рафтанаш қуртоб буд. Салат, як порс ош, як кулча. Нафарое ки мисол кока-кола мехӯранд, як та кока-колаи 0.5 дар дохилаш. Агар дуа чой мехӯрем, як чои кабуд, чой сиёҳ, чой исмоилӣ, чой лимончой, чӣ хеле ки маъқул шаид дамаш мекунем. Ҳамаи ҳамин чизҳоро бародарот маслиҳат кардем, мондем аксия 300 рубл. Ҳамагӣ бо нархи 300 рубл, ош, салат, кулча, бо ина об. Ва бародарои азиз, дар иҷа дорем авиакасса, свесте дастёфана бигӯ. Авиакасса дорем, хайна була авиакасса монда, самоса дар кадоме ки мебия билет мегира, я самоса дигар падарка хурда мерава. Овои ватанӣ дорем дар иҷа арсикола, кока-кола, ғайра ҳамихе ва ҷои 6 дорем дар иҷа барои 45 нафар. Дар ҳамаи видео хариб аста ки бо гуфтем. Ина бо гармӣ будоли сарфини шадагем мешинем меги дар дачҳои ромӣ чиштагем. Сарф накард. Хайнем хали бародарот. Адресҳоро аз давои болои экран мебураям. Адреси корхонаи мо. Уна метро Примор фикратида, но мо я плакат соцсанага, уна одофо промадеси намай метро аст. Метро Примор, ин ки ани дари метро мебурой. Ягон сина мерен хирос мешкунин инҷа не шишаи кавут қатяку инимин. Ва иними доми баланд, иними доми баланд аст. Ама хирос мебиёем, я 50 метр иним дари метро бурон тараф дастрос я 50 метр мебиёем. Ина ҷои мо диден. Ина кафе ҳалол Қуртоби Исмоил. Кадом нафароятон ки метро хати мебиёем, а кадом нафароятон ки такси хати омаданен, нигоҳ киш, аммо Яндекста ам такси заказ кардан дар Железноводски 68 мезанен, навигатортонда рост иним ҷо мебиёем. Кафе ҳалол Қуртоби Исмоил нависондага, иним хеле флопхаусам. И флопхаусам ая бародари тоҷики хидмона, инам рафиқай додарай гуфтиам гапо. Аксия кадом омаданен мебиёем ҷои ман, ҷои Исмоил, иним ҷои ки мехами ёки парнал яса харидна кад 6 саата Қуртоби Исмоил ҳамаш поёнда. Нигоҳ кунем мардум. Бо як бори дига мегӯм, дер накунен ки як ҳафта дар ягон ҷои хеле нест. Ош, як кулча, як талерка салат, як чойник чой, лимончой, як кабутай сиёҳай, чӣ хеле ки маъқулот боша. Бо агар чой маъқулот набоша, як та колаи дига обои ватаниай мезани ҳамбас мекунӣ. Ози дар комментария бо сар мекунем ки ҳамбаса бо гуфтӣ. Нархаш 300 рубл. Аксияи ош як ҳафта ай рӯзи 23 июл сар карда то рӯзи 30 июла давом мекунад. Фаромӯш накунен, як ҳафта аксияи ош дар Қуртобхонаи Исмоил Тоҷик. Ҳе бача, рафиқша хештаворта бача амакича зан гу хезан биёнак дер накунео. Нигоҳ кунем бародарои азиз, инҷа ҳиҷомаи Исмоилан фитобочкарам дорем. Се намуд масаҷ. Нигоҳ кун, фитобочка, тайский масаҷ меган вакуумников, ҳамун намуд аппаратни масаҷ ва рушдои масаҷ. Инчунин банкаи ҳиҷомарам дар дарини ҳамин масаҷ дохил мешавад, дар дарини ҳамин пул дохил мешавад. Хунгирӣ ҳамаш 2000 рубл бародаро. Гӯйнамози электрони ози мо нишон метем инҷа шумода. Гӯйнамози электрони овардагем бениҳоят чизи хуб дайдам. Нигоҳ кун. Хоб. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Диден? Ина. Диден? Хембе партои. Инҷа ман бародарои азиз шумо да абзорша нишон метем. Ака ман дар замина партом барое ки чизои фурӯшиай ҷазир нашаванд. Хоб да
دیدین گریان میشه اذان میگه خودش اذان میگه نگاه کن دیدین اذان گویشه اینا که نگاه کنین برای خب برای اینجا سوره قرآن هم هست سوره همی نگاه کن سوره فهمیدسه نماز اومدسه یا نه؟ اومدسه نگاه کن مثال نماز بامداد نماز بامداد خواندنی میشه نگاه کن این سوره فاتحه را خواندسه نه مثال گیریم اگر 2 رکعت سنت نماز بامداد خواندنی شدن اینا میجخیم نیتی 2 رکعت سنتی نماز بامداد با زبان تاجیکی خودمون 2 رکعت سنتی نماز بامداد